шумо медонед ки якчанд воҳидҳои ченкунандаи ҳарорат мавҷуд аст, вале аз ҳама машҳуртаринаш Келвин, Селсия ва Фаренгейт мебошад. Системаи Келвин соли 1848 аз тарафи физики англис Уильям Томсон пешниҳод карда шуд. Селсия аз тарафи олими швец Андерс Селсия соли 1742 ва системаи Фаренгейт аз тарафи олими немис Габриэл Фаренгейт соли 1724. худи термометр ҳароратсанҷ аз калимаи юнонии ферми гармӣ ва метрео чен кардан, яъне асбоб барои чен кардани гармӣ. Дар системаи байналмилалии си воҳидҳои ҳароратӣ Келвин ва Селсияро қабул карда шудааст. Дар замони ҳозира системаи Келвинро дар термодинамика таҷрибаҳо истифода мебаранд. Селсияро дар тамоми ҷаҳон ба ғайр аз Америка, Либерия ва якчанд ҷазираҳо, Фаренгейт бошад асос дар Амрико ва тибқи як хел маълумотҳо дар Англия. ҳар як шкалаи ҳароратӣ нуқтаи бовариноки санҷишии худро дорад. воҳиди Селсия ки мо истифода мебарем ду нуқта дорад: нуқтаи ях кардани об 0 градус Селсия ва нуқтаи ҷӯшидани об 100 градус Селсия, ки аз худи Фаренгейт 3 нуқта дорад. ӯ соли 1709 ки яке аз рӯзҳои хунуктарини зимистон буд таҷриба кардааст ва якум нуқтаашро ҳангоми омехта кардани яхро обро бо аммиаки спирт ва нуқтаи ҳароратии ноли худашро аз ин гирифтааст ки 0 Фаренгейт ба минуси 17 аз 177 градус Селсия баробар аст. дуюм нуқтаашро ҳангоми ях кардани об ки ба 32 Фаренгейт баробар аст, ки 32 Фаренгейт 0 градус Селсия аст. сеюм нуқтаашро аз ҳарорати солими бадани одам ки ба 100 Фаренгейт баробар кардааст, вале хато кардааст. тибқи як хел маълумотҳо аз ҳарорати бадани ҳамсараш гирифтааст, ки мумкин аст ки ҳамон вақт ҳамсараш бемор будааст ва дурусташ 98 Фаренгейт аст, ки ба 36 аз 16 градус Селсия баробар мешавад. ва тибқи якчанд маълумотҳо ки дар охир чорум нуқтаро мондааст, ки 212 Фаренгейт ҳарорати ҷӯшии об, яъне 100 градус Селсия. ҳар як градусе ки Фаренгейт зиёд мешавад 0 аз 155 градус Селсия зиёд шудан мегирад. аз Келвин бошад на аз рӯзи хунуктарин гирифтанд ва на аз ях кардани об. ки шкалаашро абсолютни шкала, яъне шкалаи мутлақ мегӯянд, ки 0 Келвинро абсолютни 0 ҳарорати пасттариneст, ки дар он ҳаракати гармии молекулаи атомҳо ҳам ях мекунанд, ки 0 Келвин баробар ба минуси 273 аз 115 градус Селсия ва 0 градус Селсия ба 273 аз 115 Келвин баробар аст. ҳар як градусе ки Келвин зиёд мешавад, Селсия ҳам ба 1 градус зиёд мешавад, ки 0 градус Селсия баробари 273 аз 115 Келвин буд. 100 градус Селсия баробари 373 аз 115 Келвин мешавад. баъд Келвин ба мисли Селсия ва Фаренгейт пеш аз ҳарфи Келвин нишонаи градус монда намешавад.